имрӯз дар бораи бемории поликистози гурдаҳо ба шумо маълумот медиҳам. Поликистози гурдаҳо яке аз нуқсонҳои модарзодии структурии гурдаҳо мебошад. Поликистози гурдаҳо бемории авҷгиранда, ки дар оянда метавонад ки ба норасоии музмини кори гурдаҳо варда расонад. аломатҳои клиникии ин беморӣ: дар марҳилаҳои аввал дар бемор ягон шикоятҳо дида намешавад ва бо мурури замон, бо калон шудани кистаҳо ва пайвастшавии ягон намуд инфексияҳо метавонад ки ба баландшавии фишори хун ё ин ки ба пиелонефрити гурдаҳо варда расонад. Ташхиси беморӣ дар асоси ӯзии гурдаҳо, инчунин МРТ-и гурдаҳо ва ҳангоми яъне ки баҳо додани вазифаи гурда мо ба бемор урографияи экскреторӣ мефармоем ва инчунин муайян кардани яъне ки гардиши хун дар бемор ангиографияи гурдаҳо низ тавсия карда мешавад. Табобати бемории поликистози гурдаҳо асосан бо роҳи консервативӣ гузаронида мешавад ва ҳангоми расидан дар марҳилаи терминалии норасоии музмини кори гурдаҳо ба бемор гемодиализ ва инчунин ивазкунии гурда яъне ки пересадка почки тавсия карда мешавад. ҳангоми поликистози гурдаҳо шумо бояд ҳар сол 2 маротиба аз ташхиси ултрасадоии гурдаҳо гузаред ва инчунин ташхисҳои лаборатории гурдаҳоро низ ҳар 6 моҳ бояд супоред. барои сари вақт муайян кардани ин беморӣ шумо ҳадди аққал дар 1 сол 1 маротиба аз ташхиси ултрасадоии гурдаҳо бояд гузаред.